рамазон ҷумаевро ки қарор буд дар гран-при оид ба самбои ҷангӣ дар краснодари русия ширкат кунад ба ин кишвар роҳ надоданд. ӯ 3 рӯзи худро дар фурудгоҳи Сочи гузаронида ба Тоҷикистон бозпас фиристода шуд. Ин варзишгари тоҷик қаҳрамони чандин мусобиқаи ҷудо ва самбои ҷангӣ дар Тоҷикистон аст. Ҳамчунин 3 маротиба дар қаҳрамониҳои Краснодар оид ба самбои ҷангӣ пирӯзӣ ба даст овардааст. ӯ 4 соли охир дар Москав мезист ва 2 моҳи пеш барои иштирок дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба муҳорибаҳои омехта ба Тоҷикистон омада буд. Ба гуфтаи худаш эҳтимолан ҳангоми иқомат дар Русия кадом як қоидавайронкунии маъмурӣ боиси мамнӯъ шудани вурудаш ба ин кишвар гардидааст. рамазон ҷумаев дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, сабқати навбатӣ дар Краснодар қарор буд аз 11 то 12 сентябр баргузор шавад. Бо ҳадафи ширкат дар ин мусобиқа ӯ 5 сентябр аз Тоҷикистон ба Сочи парвоз кард, вале баъди тафтиш барояш гуфтанд ки ҳаққи вуруд ба Русияро надорад ва аз ин кишвар ихроҷ карда мешавад. дар ҳоле ки ба гуфтаи мусоҳиби мо ӯ аз Федератсияи самбои Тоҷикистон ҳуҷҷат дошт, вале марзбонон ба ин санад ҳатто нигоҳ накарданд. خواب جای خوابمون هم خیلی سیتواسیمون هم خیلی دلی момент خنکی در аэропорт. ба нақли рамазон дар фурудгоҳи Сочи ҳамроҳи ӯ боз 12 муҳоҷири тоҷик банд монда буданд. шароити нигаҳдории онҳо бад будааст. бо ин вуҷуд варзишгари тоҷик ҳатто дар толори фурудгоҳ ба тамрини худ идома медод. рамазон ҷумаевро ҳамроҳ бо 9 муҳоҷири тоҷики дигар субҳи барвақти 8 сентябр ба душанбе бозпас фиристоданд. ӯ мегӯяд вақти шиносномаро ба дасташ супориданд, дар он ягон муҳри ихроҷ набуд. ҳоло ӯ тасмим дорад ба тамрини худ дар ватан идома бидиҳад. дар айни замон ҳафтаи гузашта ба як варзишгари тоҷики дигар парвоз аз Туркия барои ширкат дар чемпионати ҷаҳон оиди гӯштини тарзи юнониву румиро иҷозат надоданд. Сунат Абдуллоев мебоист ба Испания парвоз мекард, аммо муддати чанд рӯз дар фурудгоҳи Туркия нигоҳ дошта шуд. баъд аз ҳамла ба толори Крокус дар моҳи марти имсол боздоштҳои беасоси муҳоҷирон, шиканҷа ва ихроҷ аз Русия афзудааст. аз ҷумла ҳазорҳо муҳоҷири тоҷик дар фурудгоҳ ва гузаргоҳҳои заминии Русия дармонда, ба иттилои расмӣ танҳо дар 6 моҳи имсол 17,000 онҳо аз ин кишвар ронда шуданд.